Ассалому алайкум, бародарои азиз, хуш омадем ба канали мо. Ва гуфтаниам, бародарои азиз, ай ҳаматон хоҳиш, лайк, подписаться фаромӯш накунед, ҳатман фикротонро бинависед оиди курс. Ва имрӯза курси мо, яъне ки имрӯза числаи мо 8 март, соат 8:15 саҳар ба вақти Москва. Курси мо бошад, бародарои азиз, 1000 рубл, яъне ки 87 сомону 35 дирам, ва доллар бошад 7 доллару 75 сент. Бародарои азиз, ина 1000 рубл ва курси туркӣ 111 лира ва 51. Ва гуфтаниам, ҳатман лайка биҷиқед.